кишоварзон дар Тоҷикистон аз ниҳоят арзон шудани нархи пахта шикоят доранд. Ширкатҳои содиркунанда айни ҳол дастранҷи деҳқонон 1 килограмм пахтаро аз 4 то 5 сомони нарх гузоштанд. ҳамкорам Абдулло Ашуров дар пайи таҳқиқи ин мавзӯъ бо худи кишоварзон, мақомот ва ҳам моликони ширкатҳо суҳбат дошт. ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Абдулло салом, феълан 1 килограмм пахтаро тавре гуфтем аз 4 то 5 сомони нарх карданд. яъне ин нарх арзон будааст? салом Шаҳлоб. бале, деҳқонон мегӯянд пахтаи бо 100 машаққат парваридаашонро аз 4 то 5 сомонӣ нарх гузоштанд ки ҳатто хароҷотро рӯйпӯш намекунад ва агар вазъ ба ҳамин шева идома кунад, аз парвариши он даст мекашад. Эраҷон Тағойбеков, раҳбари хоҷагии деҳқонӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, мегӯяд корхонаи пахтаи ноҳия 1 килограмми онро 4 сомонӣ нарх гузоштааст ва кишоварзон ночоранд бо ҳамин нарх дастранҷи худро фурӯшанд. ӯ мегӯяд дар канори ҳама роҳҳо нозирони бозрасии давлати автомобилӣ шабонарӯзӣ навбатпоӣ доранд ва назорат мекунанд ки хоҷагиҳо пахтаро танҳо ба корхонаи пахтатозакунии ноҳия супоранд. ҳоло он ки ба гуфтаи ӯ корхонаи ноҳияҳои дигар омодаанд пахтаи онҳоро гаронтар, яъне 4500 сомонӣ барои 1 тонна бихаранд. кишоварзон мегӯянд соли гузашта нархи 1 килограмм пахта аз 5 сомониву 80 дирам дар аввали мавсим шурӯъ шуда дар анҷом то ба 6 сомониву 20 дирам расида буд. имсол нархи сӯзишворӣ ва нуриҳои минералӣ боло рафт, аммо баръакси он ширкатҳои коркарди пахта нархи онро поён бурданд. Тағойбеков мегӯяд намедонад дастури манъи аз ҳудуди ноҳия берун баровардани пахтаро кӣ додааст. хуб, Абдулло, мақомот, ширкатҳои миёнрафт дар ин бора чӣ мегӯянд? чаро нархи пахтаро арзон карданд? шаҳло, вазорати кишоварзии Тоҷикистон мегӯяд арзиши истеҳсоли 1 килограмм пахта 6 сомониву 70 дирам аст ва ширкатҳо бояд бо ҳамин нарх аз деҳқонон пахтаро хонанд. аммо ширкатҳо тавсеяи мақомотро ба инобат намегиранд ва ба хости худ амал доранд. дар ҳамин ҳол ширкатҳои пахтатозакунӣ мегӯянд нархи пахта дар бозори ҷаҳонӣ аз ҷумла биржаи Ливерпул нисбат ба соли пеш арзон шудааст. Абдулло Ҷумаев, раҳбари корхонаи пахтатозакунии Исоев аз ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ гуфт, нархи ним кило пахта тақрибан аз 92 сенти соли гузашта то 70 сент поён омад. агар бо килограмм ҳисоб кунем, нархи 1 килограмм пахта беш аз 14 сомонӣ мешавад. аммо ширкатҳо аз деҳқони тоҷик 1 килограмм пахтаро 4-5 сомонӣ мехаранд. вазъеро ки ба вуҷуд омадааст, коршиносон хеле ташвишовар унвон мекунанд ва мегӯянд агар ширкатҳои содиркунандаи пахта нархро андакен боло набаранд, деҳқонон имсол зиён мебинанд ва эҳтимол дилсард шуда минбаъд аз парвариши ин ашёи муҳим комилан даст мекашанд. ташаккур, Абдулло. зимнан тибқи пешбинии вазорати рушди иқтисод ва савдо, имсол дар Тоҷикистон бояд